дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. бурсияҳо ва сохтмони муассисаҳои таълимӣ меҳвари гуфтугӯҳои тоҷикистону эрон дар душанбе. хонандагони тоҷик аз шаҳри Париж бо 29 медаль ба ватан баргаштанд. шиносоӣ бо ҷараёни бунёдкориҳо дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон баландшавии сатҳи об ва ба амал омадани сел дар назар аст. хонандагони тоҷик дар даври ниҳоии олимпиадаи сеюми байналмилалии стим ки аз санаи 18 то 23 июл ки дар шаҳри Париж баргузор гардид 9 медали тилло, 8 нуқра ва 12 медали биринҷӣ ба даст оварданд. дар ин хусус Амид Ховар бо истинод ба маркази матбуоти вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад. дар даврҳои фосилавии озмуни фанҳои табиӣ риёзӣ 900 нафар омӯзгорон ва зиёда аз 11 000 хонандагон аз 1200 муассисаи таълимии 114 давлати дунё фаъолона иштирок намуданд. маросими қадрдонӣ ва ҷоизасупории ғолибони даври ниҳоии озмун дар музеи илм ва саноати шаҳри Париж ки калонтарин осорхона дар минтақаи Аврупо ба ҳисоб меравад баргузор гардид. вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳим Саидзода бо сафири Эрон дар Тоҷикистон Муҳаммад Тақии Собирӣ гуфтугӯ кард. иттилоъ медиҳад дафтари матбуотии вазорат. иброз гардид ки вохӯрии имрӯза дар рушду тавсеаи ҳамкориҳо миёни Тоҷикистон ва Эрон дар соҳаи маориф ва илм саҳми арзанда хоҳад гузошт. дар ҳамин ҳол Муҳаммад Тақии Собирӣ изҳор намуд ки вохӯрии имрӯза боиси вусъат пайдо кардани равобити дуҷониба дар оянда аст. қайд гардид ки дар вохӯрӣ масъалаҳои зиёде аз ҷумла бурсияҳои таҳсилӣ, лоиҳаҳои муштарак дар самтҳои гуногуни соҳа, сохтмони муассисаҳои таълимӣ ва шӯрои дифоъ барои ҳимояи корҳои илмӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонию созандагӣ вусъат ёфта бунёди иншооти гуногун идома дорад. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни сафари корӣ бо рафти бунёдкориҳо шинос гардида барои бо сифати хуб ба охир расонидани корҳо дар иншооти ҷашнӣ ба масъулин супоришҳо дод. аз ҷумла зимни муаррифии лоиҳаи майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар шаҳраки Ғафуров сохта мешавад дастур дода шуд ки тамоми корҳои сохтмонӣ бояд назорати масъулин қарор дода шуда барои истироҳату фароғати шаҳрвандон макони хуб омода гардад. майдони парчами давлатӣ дар масоҳати беш аз 1 гектар бунёд гардида баландии сутунпояи он 54 метр хоҳад шуд. дар майдон гулгашту фаввораҳо, нишастгоҳу суҳбаткадаҳо сохта шуда барои сокинон ва меҳмонони ноҳия шароити хуби истироҳатӣ фароҳам оварда мешавад. раиси вилояти Суғд ҳамзамон бо корҳои таҷдиду босозии осорхонаи ҷумҳуриявии Бобоҷон Ғафуров, бунёди бинои шӯъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, корхонаи истеҳсоли асбобҳои рӯзгор шинос шуд ва барои вусъатбахшии корҳои ободонӣ ба роҳбарияти ноҳия супоришҳо дод. воқеаҳои муҳими ҳаёти сиёсию иқтисодии мамлакат дар ҳафтаи гузашта, сафари пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Арабистони Саудӣ, зиёрати хонаи Каъба аз ҷониби пешвои миллат, дар оғози маҷлиси назоратии ҳафтавори назди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода шарҳ дода шуд. баъдан ба ҳозирин Диловар Лоиқзода ки бо қарори раиси шаҳр ба вазифаи муовини сардори идораи кишоварзии шаҳр таъин шудааст муаррифӣ гардид. ҳамчунин бо қарори раиси шаҳр Исроилзода Назира Исроил ба вазифаи мудири бахши сайёҳии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳр ва бо амрҳои раиси шаҳр Содиқӣ Мақсудҷон Муҳаммадҷонзода ба вазифаи сармутахассис ҳуқуқшиноси дастгоҳи раиси шаҳр ва Холиқов Муҳаммадҷон Умедович ки ба вазифаи мутахассиси пешбар котиби комиссия оид ба ҳуқуқи кӯдаки назди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳр таъин карда шуданд муаррифӣ гардиданд. ҳамчунин дар ҷаласа баъди шунидани гузориши муовини раиси шаҳр Эркин Хушвақтзода оид ба рафти омодагӣ ба даъвати тирамоҳии ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ ба раисони ҷамоатҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр, дигар ташкилоту муассисаҳо ҷиҳати мусоидат ба он дастур дода шуд. дар маҷлиси назоратӣ ҳамчунин ҷиҳати тезоидани кишти такрорӣ, таъминоти муназзам бо оби полезӣ, рафти бунёди иншооти ҷашнӣ, омодагии муассисаҳои таълимӣ ва тиббӣ ба фасли зимистон, таъмири мактабҳо, эътибори
эътибори ҷиддӣ ба вазъи нигоҳдории ёдгориҳои таърихӣ, риояи техникаи бехатарӣ дар истеҳсолот ва хидматрасонӣ, баррасии ҳамаҷонибаи номвожаҳо дар комиссияи номгузорӣ назди мақомоти иҷроияи маҳаллӣ, ҳокимияти давлатии шаҳр, вазъи омодагӣ барои гузаштан ба ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз ба масъулин дастуру супоришҳо дода шуд. санаҳои 25-28 июли соли равон бо сабаби баландшавии ҳарорати ҳаво дар ҳавзаи дарёҳои Панҷ, Зарафшон ва Бахш баландшавии сатҳи об дар назар буда. Инчунин дар ин рӯзҳо дар ноҳияҳои алоҳидаи ғарбии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилояти Суғд ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ сарзадани селҳои пиряхӣ аз эҳтимол дур нест, иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба агентии обу ҳавошиносии кишвар. Ҳаво дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон тағйирёбанда, дар ғарби вилоят бебориш пешгӯӣ шуда, дар баъзе минтақаҳои шарқии вилоят борони кӯтоҳмуддат ба амал меояд. Дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбандаи бебориш дар назар аст. Шамол аз самти шарқ бо суръати 4-9 метр дар як сония вазида чангу ғубор ба амал меояд. Дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳаво дар водиҳо шабона 22-27 ва рӯзона 39-44 дараҷа гарм, дар домона кӯҳҳо шабона 20-25 дараҷа, рӯзона 32-37 дараҷа гарм мешавад. Дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. Дар шаҳри Душанбе ҳаво кам абри бебориш шуда, шамол аз самти шарқ бо суръати 5-10 метр дар як сония вазида чангу ғубори суст ба амал меояд. ҳаво шабона 23-25 дараҷа, рӯзона 39-41 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳаво тағйирёбандаи бебориш мешавад. шамол аз самти шарқ бо суръати 5-10 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 20-25 дараҷа, рӯзона 37-42 дараҷа гарм ва дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 10-15 дараҷа, рӯзона 28-33 дараҷа гарм хоҳад шуд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.